рафзо акаҷоно мада ёрдам кунем бугӯ. Машалло синима бугард ябор синима бугард синима бугард синима бугард ябор гап бугӯ ябор гап бугӯ бугӯ сини камера гӯ акаҷоно мара ёрдам кунем бугӯ. Машалло. Алейкум бародари азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон. Бародари азиз, ина роҳафзора дидестем ки да видео хостам бакунам ки шояд ки пул ҷамъ нашавад, якмаш ё димаш ду та видео мекунам. Ба хотири худо чӣ қадар метавонед илтимос ҳамин видеоро поделиться кунен, ҳамин роҳафзора мақсад ёрдам кунем. Ана инҷа картҳоша мемонам, картаи тағоиша бародари азиз. Чӣ қадаре ки метавонед дастгирӣ кунед. Роҳафзо хона мерем? Хона мерем? Молодец. Машалло. Ва диде роҳафзо мехоҳад ки мақсад соз шава хона шумра. Ба ҳамин хотир бародари азиз, чӣ қадаре метавонед ба хотири худо ҳамин роҳафзора дастгирӣ кунед. Беҳади беҳад ина роҳафзор. Роҳафзо. Гап зада видео гап зад? Гап зада видео? Да видео гап зад? Салом алейкум гӯ. Гап мезанӣ? ба хотири худо бародари азиз, чӣ қадар метавонед илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам. номерои тағоиша мемонам, Сбербанки тағоиша ана дар шаҳри Москва дар метро Добринский больницаи Морозовский дастаи бародари азиз, касое ки мақсад кӯмак кардан мехоҳед, хос ба хотири Аллоҳ бародаро, хос ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунед. чӣ қадар метавонед дастгирӣ кунам. Мешинӣ? Боз мерем мешинӣ. Боз я видео сёмка мешинӣ. Майли роҳафзо ҷон. Хуб, боз дикаса мерем мешавад. ба хотири худо ҳама каса дастгирӣ кунем бародари азиз. Иҷода фақат модарша мемонад, то ягон каса дига намемонад ромадан. Ба ҳам хотир бародаро ба хотири худо дастгирӣ кунем. Инҷа карташ бо ҳама чиз аст. чӣ қадар метавонем видеоро поделиться кунем дар группҳо, ватсапҳо, имо поделиться кунем. беҳтарини беҳтарин мешавад. Худованд ёру мададгоротум. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, ана и хоҳара ки мебинед роҳафзора ана личени и бародари азиз 1 сум 2 сум нест, мисол 3 миллион най таки аз мо чанд қайки кӯмак мешавад ба хотири худо. чия роҳафзо ҷон? боз нана очаши нон овард чӣ вақт мехӯрем. хуб ба хотири худо бародари азиз, чӣ қадар мегӯем 3 миллион пули майда аста нест. мақсад чанд қадаре метавонем ба хотири худо дастгирӣ кунем ки пул мақсад 1 рубл 2 рубл 100 рубл 100,000 нест. чанд қа метавонем. роҳафзо чой мехӯрӣ ё мехезем? Мехезем. ина молодец. ба ҳамин хотир бародари азиз, ина ма чӣ мекунам шав бо бинеша ина роҳафзора ба хотири худо бародаро дастгириш кунем. хема мебурам ака ҷамъия камтар мада мумкин будак. чӣ қадаре метавонем ба хотири Аллоҳ бародаро дастгириш кунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошем.